Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва тамошобинони муҳтарам. Хуш омадем ба канали влогҳои оилавии мо. Имрӯза влогмон сар мешавад аз магазин. Имрӯз бошад шавҳарам одихшон. Мо омадем якҷоя бозори Лучда. Хостем камтарак гӯшт ва камтарак чака харем. Ва дар ҳамун назди магазини гӯштфурӯшон якта магазини мусулманский ҳуй шудаем. Мо якчанд бор дида будем ша, лекин ин дафъа хостем як дар омада тамошо кунем ки чиҳо дора. Дар инҷа мебинен анам хел тасбеҳҳо ҳар хел ва ани хел витринада баночкода хел доругиҳо доштиянд. Дар таноям баночко навистагиай барои чихели касалҳо, барои бисёри касалиҳо будае ва нархаш 1000 рубл будае. Манам хехай дӯстони азиз, пештар дар магазини вообще дар шаҳри мо хеле магазинои мусулманские набуд. Ҳозир уже якта зиёд шудааст. Мо хеле ҳам хурсандем. Дар инҷа мебинем бо анам хел ҳар намуд духиё доштиянд. Як донашам хеле 150 рубл будае. Ман хай ростиш камкамам хеле ба ҷои сёмка кардистам ки набинанд все равно неудобнай. Дӯстони азиз, мо гашта омадем хона. Яктаи ҳамун духичаҳо харидему барои шавҳарам, барои мане. Шавҳарам нағз мебинам хеле духиёра. Якташа выбор кардему гирифта. Хай буш нағзай, буш созай, бу ҳастай духиёе ки граммакӣ мефурӯшанд ва ёш бо қиматарак. И хеле арзонай, нархш созай. Бушам хушрӯ 150 рубл будае. Дӯстони азиз, то охири навор моро ҳамроҳӣ кунед, дастгирӣ кунед, ҳамун лайкҳоам зер кунед ва фикрҳои худтона дар комментария нависен. Дӯстони азиз, дар инҷа мо сар кардем манту кунира. Шавҳари ман манту хост. Бароям рафтем гӯшту чака гирифтем. Инҷа духтари ман хамир кардиста. Хамири манту беҳад хамирош хушрӯ меояд барои манту беҳад. Бароям ман фақат духтарам мегӯм ки манту кунед. Хамирои ман суст мебиёяд. Хайнам хе дӯстони азиз, дар инҷа бошад мо фикр кардем ки мантуи чихеле ки дар столови дар ресторанҳо тайёр мекунанд, ҳам хелиша кунем, ҳам золорам хеле вай бигирем. Ҳозир бошад дар инҷа шавҳари ман моро ёд додистай, духтарчамонам ёд додистай ки чӣ хел мекунанд ира. Якта нишон додистай. Ман гуфтам давай ман камера мекунам. Хай анам хел дӯстони азиз, то охири навор ҳамроҳи мо бошед. Баъд ҳозир худшон гап мезананд ки ай куҷо медонанд, мард шида ай куҷо медонанд ки мантуро чӣ хел тайёр мекунанд, хамирша чӣ хел мегиранд. Анам хел профессионални бори анам хел тайёр кардистай. Духтарчамон да фаҳмондистай. Духтарам хандаш омадай, ростиш якум бор дидистай ки дадаш анам хеле ҳунар доштаю. Бароям истодай хандаш омадай, хандидистай, нигоҳ кардистай. Якум бор тайёр кардистайда хел хонада. Вақте ки мисол ино кор кардагианд столовида, духтарчаи ман даже набуд. Не, ҳоли таваллуд шудагӣ набуд. нигоҳ кун шамозод. Мегирӣ чин дастат мекани. Чин аз мери дастат. Фаҳмидӣ? Кандагӣ мегирӣ. Банша айлав ҷамъ мекунӣ, друнда тела мекунӣ. Друни ҳамин манту да зволоча да майдак шарик мекунӣ. Фаҳмидӣ? Барои чӣ хел мекунӣ? Барое ки вақте ки мекушоида, вақте кушода нашуда, барои манту байниш ғавсак меяд, дар манту ғазо намечаспад. Ин такшам намекана бад. Фаҳмидӣ? Мантуи хонагия бисёр ма дидагим тагш кандагия. Чапанак шуд, моша.
мантуи профессиональный мантуи фарди шанза ё да вақтиш мо талуида бисёр кор кардагим амира специалистонашон дагам мо да вақтиш да фаҳмиди манту пазуи номи душанбе тоҷикистон Анам хел дӯстони азиз, отаву духтар хамирора рост кардистиянд. Ма боша камтарак видео кардам шонаву баъд омадам фарша тайёр кардан. Ма ай қафои фарш шидам ва ё ай пушти хамир шидан. Тез мантумона тайёр кардем ва тез тайёр шуд. Анам хел дӯстони азиз, дар инҷа ма аввал пиёза намак мекунам, зира мекунам, паприка ва мурч. Хеле аввал меғавҷумша ки сокуш бирояд мулоим шава пиёз. Ана баъдан бо гӯшт якҷоя мекунем. Аку бисёриҳоам не, қариб ки ҳама метавона манту тайёр кардаву ма просто тарзи тайёр кардани худмона нишон додистам. Мо чӣ хел мекунем. Анам хел дӯстони азиз, набоша ҳамаи занҳои тоҷики худмон ҳамааш метавонанд мантуи фасон мекунанд, мантуи бомазза мекунанд, чӣ хеле ки мебинем дар видеоҳо. Беҳад хурсанд мешавам ки ҳамаи занҳои мо, духтарои мо ёшан хел бисёр чизҳоро метавонанд карда, ай дастшон мебиёяд ва хеле фахр мекунам, хеле ҳам хурсанд мешавам. Анам хел гирдакам хел печондам шона тезакаку тезда мантупазакда чиндем шонаву 40 минута пухтан ва пока мантуҳои мо тайёр шудистад, мо чаккао кардему зербак кардем барои болоша. Мо хеле нағз мебинем мантуро ба зербак бихӯрем. Хай анам хел тамошобинони азиз, то охири навор ҳамроҳи мо бошед. Анам хел ҳамаша печондам. Хушрувак. ҳатман лайкҳоро зер кунед. Раҳмат барои дастгириётон ва бо як бори дигар хушомадед гуфтаниём ҳаматона. Хушомадед гуфтаниём меҳмонои нава ва раҳмат ки то ҳол ҳамроҳи мо ҳастед ва моро дастгирӣ мекунед. дӯстони азиз, мантуҳои мо ҳам тайёр шуд. Чӣ хеле ки мебинед ҳозир болошда анам хел зербакша мекунаму болошда чакка мекунаму ва мо мешинем ужин мекунем, хӯрок мехӯрем. дӯстони азиз, ба мо иштиҳои таом, агар шумо ҳам хӯрда истода бошед, ба шумо ҳам. Мантуҳоро беҳад шавҳарам таъриф кард, на самом деле бамазза омаданд. Ай мантуҳои колхози Россияи Душанбедам бамаззатар. дӯстони азиз, бо дар инҷаам хел самбуса карда будам саҳариш. Инам хел самбусаҳорам бамаззаи хушрувак омаданд. тамошобинони азиз, иҷа боша мо дар бегонӣ соати қариби 5 ма рафтаистам, мактаб рафтаистам. дӯстони азиз, барое ки пеш аз соли нав буд, аз мактаб занг мезаданд мара ки бачаи ма мерафта продлёнкаи ай мактаб неву ҳамун назди мактабда якта спортшкола, спортивни школа, продлёнкаи ҳамуҷа мерафта. ҳамура барое ки дар мактаб худаш продлёнка набуд. баъд муаллимаш занг зад гуфт ки мактабда продлёнкаи худаш кушодиянд, ай худшона. Барам мо ай иҷа отказ кардему, ҳамун продлёнкаи мактаб ҳозир мерава. Барам ва ё моро занг задистиянд ки биёен ҳамун договора расторгнут кунем да. Инам хел хай дӯстони азиз, барам ман пеш аз соли нав мара занг заданд. Ман он вақт касал будам, маззам набуд. Гуфтам ки соз шавам, баъд мебиём. ҳозир боша ҳамуҷа рафтаистам. Мо аллакай пешакӣ договор кардем ки ман мебиём рӯзи шанбе. Хел гуфтанд ки бегонӣ соатҳои 4-5 да биёен, директор ҳамуҷа да мешидай. Инам хел хай дӯстони азиз, мо ҳозир ҳамуҷа рафтаистам. Аллакай расидам нами пеши мактаби бачаамда, пушти ҳамида ҳамун спортивни школашонай. Инам хел ростишку ҳами документу ҳами коғазбозиёшон беҳади баъд бисёрай, бовар кунед, беҳад бисёрай мегзаронанд, ай ҳад мегзаронанд. Ин ҳами чӣ хеле мебинед, анами спортивни школа ҳозир медаром.
ози майҷа занг заду мара гуфтан ай пушти школа биё ақафоши рӯз выходной ҳичка кор намекунам. ханам хе дӯстони азиз, ҳанам хеле коғазбозиву имзомониву коғазпуркунӣ фақат. ҳозида анами дарда звонок мекунам, бояд ки буроям. дӯстони азиз, ма дуромадам, имзо мондам, якташа гирифтану якташа доданма. Инам хеле чек квитанция додан ки ма бояд ки да унҷа определённый суммара бояд да ваё гузаронам. ба ваё мада ма барои кӯдак барои обед пул спурдагӣ будам, ба ҳамон пули обеда мада обратно метиҳам. анам хеле дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. То наворҳои оянда